Дуруд, ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Воқеъ бигем, як хабаре дар ҳамон расонаҳо чоп шудааст. Бисёр, бигем, хабари хушкунанда ҳам ҳаст, ки як ҳамватани мо аз Тоҷикистон, бигем, ки худша дар, яъне кандидати худша дар президентии яке аз кишварҳои якуми дунё, бигем, Амрико, пешниҳод кардааст, яъне ки ва, бигем, ки рақобат мекунад дар ӯ кишвар дар президент шавӣ. Воқеан, бигем, як боиси аҳсан аст, ки мо ҳамин хел ҷавонҳо дорем, ҳамин хел бародаро дорем, ҳамин хел ҳамватанҳо дорем, то ки балки дар кишвари якуми ҷаҳон, ки бигем, ки бар қувваттарини ҷаҳон, худша пешниҳод ба президентии кишвар мекунад. Баъзан ҳолат ҳамин хел чизода мо, бигем, ки мехоҳем муқоиса кунем ба сохтори Эмомалӣ Раҳмон ё дигар, ё ки ба менталитети мардуми тоҷики мо, ки имрӯз дорем, тоҷикзабонҳо, тоҷикҳо, тоза тоҷикҳо, мехоҳем камтарак баҳс кунем ва муқоиса кунем. Дар Тоҷикистон як лақа, як қалиқ, як лӯлитабор, намедонам, як қирғизтабор, як умуман дигар миллат боша, ӯра ҳатто ки дар кори оддитарин ҷо, яъне ки кор да намегиранд. Вале куҷо раса ба президентӣ? Худое накуна, агар ба президентӣ мона, ӯра Эмомалӣ не, балки худи халқ мегӯяд: «Ту чӣ хел?» То имрӯза инами гапи мо ҳаме аст, ки дар болои сари мо манғуто раҳбар буданд, мора киштана, дигар кардана ва ғайра кор кардана, узбекҳо мора ита кардана, қалғо ита кардана, лақайҳо итари кардан мора. Яъне ки мо я ҳаёт ноиталием, ноиталӣ. Мо доимо чӣ кор мекунем? Ноид мекунем. Бибинед, як зодаи Тоҷикистон, дар Тоҷикистон таваллуд шидагӣ, шаҳрвандии Амрикоро гирифтагӣ, миллаташ тоҷик, ҷои таваллудаш Тоҷикистон, ҷои мактаб хондаги, калон шидагиш Тоҷикистон, аммо баъдан гирифтан шаҳрвандии, бигем, Амрико, ҳақ дорад, ки худша ба президентӣ пешниҳод кунад. Ва ягон мардуми амрикоӣ, бигем, ки хеста намегӯяд, ки чӣ хеле тоҷик меяд, амо президент мешавад, мо инра қабул надорем. Яъне ки тарафдор дора, овоз метанудам. Муҳим нест гузаштани и дар президент буданаш. Я шахсан манам хел мегӯм: муҳим нест, ки президент шавад дар Амрико, муҳим и аст, ки дар ҳамун ҷай, яъне ки овози худша монд. Ва то имрӯз дар Тоҷикистон як қаллиқ, як лақа, як лӯлитабор, ки зодаи Тоҷикистон ҳастанд, 99 пушташ дар Тоҷикистон таваллуд шидагӣ, калон шидагӣ, дар ҳамун сарзамин, худша ҳақ надорад дар ягон ҷо депутатӣ дамона ё як ҷои дига бирава. Бояд ном фамилияша алиш куна, бояд миллатша алиш куна биёя, бояд миллаташ тоҷик боша. Баъд ӯ ҳаққи, бигем, ки дар ӯ сарзамин ё дар ягон вазифа дар уҷо кор кардан ӯ ҳаққа дорад. Ва вақте ки мо мебинем, як шаҳрванди мо дар як кишвари дигар мерава, бигем, номзади худша дар ин ё вазифа, ё намедонам, депутатӣ, ё дар президентӣ, ё ки дар сохторҳои қудратии дигар ҷо кор мекунад, баъди шаҳрвандӣ гирифтан, мо вақти ӯра мешунавем ай расона, аз дигар ҷо, хеле фахр мекунем, ки мо ина карда истодем, мо тоҷико, мо тоҷикистониҳо ина дар ҷаҳон рақобат мекунем, меброем гуфтагӣ гапҳо фахри мо мешавад. Аммо вақте ки агар дар давлати мо худмон Тоҷикистонда, худое накуна, як қалиқ, як лақа, як лӯлитабор агар ки, намедонам, як вазифа бигира, ва мо ӯра ход наметем, худи мардум ходам наметем ва гапзанишам намемонем. Оли куҷо раса, ба сатҳи ҳукумат ки уҷа бирава. уҷа уош намемонад. Ҳамин сабаб нест, ки мо шикаст мехӯрем доимо. Ҳамин сабаб нест, ки мо яккатозии мо моро инам хеле гадо кардагӣ аст, моро камбағал кардагӣ аст, моро дарбадар кардагӣ аст, моро бехонумон кардагӣ. Ҳамин яккатозии мо набоша яке случайно, ки бояд тоҷик бояд раҳбар боша, бояд тоҷик президент боша, бояд тоҷик депутат боша, бояд тоҷик боша. Дигар миллатҳо да набояд мо ҳақ битем, дар дигар миллатҳо намонем, дигар миллатҳора бояд ӯ миллат барои кор карданаш бирава, бояд миллатча тоҷик кина, ранги Рамазон Раҳимзода ворӣ, Саймумин Ятим ворӣ ва ғайра дигар дигарҳо ворӣ, бояд ӯ бирава миллатча тоҷик кина, бигира биёяд. Мо фикр намекунем, ки дар давлати мо фақат миллатбозӣ дорем. Мо ҳамин миллатбозиро ягон бор эҳсос намекунем. Шояд як қалиқ, шояд як лақай, шояд як лӯлитабор 1 миллион бор айта дида беҳтар кина ҳамун ватана. Мо як одат дорем, на мехӯрему намемонем каси дигар бихӯра, на мекунему намемонем каси дигар бикуна. Ҳамин сабаб мешавад, ки мо бигем, ки нами аҳволда омада задагие. Мо доимо мефура худи дар ҳами Россия, яъне ин чиз оварда оварда моро ба ҷои оварда расондагӣ аст, ки дар Россияам як таймо агар посредник шем, кӯшиш мекунем ҳамаро ғулом карданда. Як тамон бригадир шем, кӯшиш мекунем ҳамаро ғулом карданда. Бояд моро дар пешомон ака биган, даст пеш бар кунанд. Ҳамин сабаб нест, ки мо ҳамин аҳволот омада задагием. Як бор шояд дар сари ҳамин чиз фикр мекунем ва як бор ҳақам метем дар лӯлитаборҳо, ки то ки аз лӯлитабор биброя бия депутат шава, аз лӯлитабор биброя бия вазир шава, аз лӯлитабор бия президент шава як бор, ё аз дигар миллаташ. Мо ягон бор шояд дар сари ҳамин масъала як бор фикр карда як ҳақ медода будагистем дар дигар инсонҳо ҳам барои кардан, ҳадди ақал дар любой озмунҳо. Яъне баъз инсонҳо да ҳақ дода мешавад, ки бисанҷанд як бор таланти худшона, як бор талантша бисанҷа. Шояд ӯ аз ту хубтар мекуна, шояд ӯ аз ту болотар мекуна. Чаро мо ҳақ наметем барои як инсони дигар, ки як бибинемш, ку чӣ ҳунар дора ҳамон инсон? Чаро мо ин кора ҳақ наметем худмонда? Дар марди корбозор мо бахилӣ мекунем. Бовар кунед, ман ин рӯзоро ҳамааш ай сарам гузарондагӣ ҳастам, ҳамаира дидагӣ ҳастам. Дар марди корбозор фировардани бор аз вагон дар грузчикӣ, ман рафтагием, грузчикӣ кардагием як замон, як муллато. Агар ки ту тоҷик набошӣ, тура дар грузчикӣ корда намегиранд, барое ки бригадири вагон мефировардагӣ, бригадири ғуломҳо як ғуломи дигар тоҷикай, ӯ дигар инсона корда намегирад. Воқеан ман мегӯм, ира воқеан мегӯм. Ман ин чиза худам ба чишмом дида имрӯз барои шумо гуфта истодам, ки ҳамин хел вазъиятҳо, инами вазъият буд. Хеш табори худша мегира. Ман як рӯз қариб ятша киштанӣ будам, просто яду бародар қапид, гуфт, ки биёмони чӣ гап надорад. Фаҳмидӣ? Ман гуфтам, мерам 50 сол зиндон мешавам, ман паданалата як 5-6 корчаш мезанам, хотире ки ту дигар миллати тура корда намегиранад. Грузчикида, грузчикида медонӣ намира. Ҳоле ки мо намегем ягон вазифаи дигар бошава, ягон кар фар бошава, ягон чизи арзанда боша. Грузчикида, ғуломида, ғуломида тура намегиранд, ки ту бра узбак мега. Ӯ одаме ки дар уҷа вуҷуд надорад, телефонш мекуна: «Э, ту дар куҷоӣ? Биёе, бача, бор омадагиай, ту куҷо шиди? Биёе, бача, бидав, биё. Чанд қабат меёй? Тамом, тамом, мо ждатат мекунем. Набидаги одама. Узр зиёд, компютер ма да як шинос дода будам барои истифода бурдан. Ана ҳамон эмайли ма да тез тез медрояд, чӣ коре мекуна? Багем ки иваз мекуна эмайлора. Ҳамон ҳолат да дигарам хеле вазъият шида мемонад. Хулас, бибиненда, дӯстои азиз, яъне ки дар грузчикӣ мо бахилӣ мекунем, дар грузчикӣ мо миллатгароӣ мекунем, дар грузчикӣ мо авлодбозӣ мекунем. Баъзан ҳолатҳо бисёр ами Эмомалиро меган авлодбозӣ, авлодбозӣ меган. Шояд дар шумо ин чизу қадар натова, шояд шумо нафаҳмед ин чиза, дарк накунед, эҳсос накунед ин чиза. Аммо вақте ки ман як намояндае, бигем ки як дигар қавм ҳастам, дигар миллат ҳастам дар Тоҷикистон, фарзанди сарзаминам, ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегӯм, ки ин одат дар як Эмомалӣ нест. Ин одати авлодбозӣ, хештаборбозӣ и дар як Эмомалӣ нест, ки ози мо бигем, ки ин кор кори Эмомалӣ аст, Эмомалӣ Раҳмон паданалат аст, Эмомалӣ Раҳмон авлодбозӣ мекунад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, дар ғуломӣ авлодбозия, дар ғуломӣ хештаборбозия. И ба як Эмомалӣ Раҳмон рабт надора ин чиз. Ин чиз ба кулли ҳамин менталитети тоҷикӣ рабт дора. Ин чиз дар менталитети тоҷикӣ ин чиз рабт дора, ки авлодбозӣ аст, бисёр сахт авлодбозӣ аст. Ҳатто ки як замони дар ҳамон грузчикӣ бисёр як бори вазмин омадагӣ аст, сухофрукти пресс кардагӣ дар қобчаҳо, бисёр, бигем, вазмин аст, яъне ки вазмаш вазмин аст. Ана ҳамон бригадира як ҷиянаш ака ягон ҷои чӣ нест, маъюб аст бечора, як пош маъюб аст, бигем, меланга. Баъд бисёр ёш аст, ёш аст, хароб аст, ҷавони ёш аст, қувва намекуна ӯ борда бардоштанда. Ҳамро ҳам гирифтагӣ аст, мега там боло дабес, просто ҳаму телак, ҳам қобчора, тамом, ҳамҷа биши, тамом, дига ягон кор накун. Ӯ ҳоҷат нест ай боло ягон одам қобчара тела куна, барои ки ай поён бикашам, қобча меояд пешет. Просто дар ҳам боло бесам, қобчара телак ягон одам гирифтанд. Не ки ҳамунҷа мара гирифтагӣ нест, сабаб ки гуфт қалиғӣ, яъне ки роли иҷа ҷанои худ мистодаги, чӣ хел ман тура дар иҷа мегирам? Яъне ҳамин хел ҳолатҳо буд. Ман барои ҳамин Эмомалиро ина хеле авлодбозиша бисёр обсуждать намекунам, бисёр, бигем ки, кофтуков намекунам, бисёр намегум ин калимаро. Барои ман медонам, ки ин чиз Эмомалӣ да тоқа нест, ки ман бигум: ҳо, Эмомалӣ, ту паданалат ҳамин кора карда истодива, дигар инсонҳо ин кора намекунанд. Не, и дар табиати мардуми тоҷики мо аст, яъне табиат ҳами аст, ки табиат ҳами аст. Авлод мегира, авлод бучид маҳалла мегира, маҳалла бучид районша мегира, районаш ки бучид миллатша мегира, дигар инсона қабул намекунад. Ин ҷай мо, не ҷай мо датаво трш аст, ки мо дигар инсона дида наметонем, қабул карда наметонем. Оли дар ҳамин ҷам бигем интихоботи раҳбари гурӯҳи 24 гузашт. Баъд аз ӯ, бигем ки, дар овоз инсонҳо бояд пешниҳод кунанд худошона. Ва якду бародар мара гуфт, ки бародар Астанаев, хита пешниҳод ки дар раҳбарӣ. Агар бигӯй, ки дар фаҳмиш ва бурдани сиёсат, боз ами чӣ бояд кард дар ҳамин сиёсат ва чӣ мо хатогиҳо дар роҳ додагием, чиёра ислоҳ кардан дар кор аст, ман фикр кунам, ки аз ҳамаи ҳамидаку ман хубтар дарк мекунам, ки бояд чӣ кор кунем ози мо реально дар ҳамин айни шанс. Ва дар ҳамун ҷо ман гуфтам, ки агар ман раҳбар шавам, яъне куллан тағйир меёва ҳаракати сиёсӣ, мо ина хеле намемонем. Аммо ман гуфтам, ман намемонам. Ва бародар пурсид, ки чӣ ба? Гуфтем, ки мара миллатам қалағай. Яъне ки табиати тоҷик раҳбар болои сари худаш як қалға интихоб кардан ин чиз нест. Агар ки ман тоҷик мебудам, шояд ба мардум мегуфт ки о хай тоҷики худмона. Не ки ма инами қадар нами дӯстам бошам, бародарам бошам, сари як дастархон мешинем, ино мара раҳбар дида наметавонанд дар болои саршон. Ино мара раҳбар дида наметавонанд. Ино подчиняться кардан намехоҳанд. Аввалин чизе ки дар дохили мардум, ҳукумат, Тоҷикистон доду вой ба осмон мераса ки э на на гурӯҳи 24, гурӯҳи 24 меге нами ами узбако гирифта намира. Яъне ки ин чиз мешид. Аввал табиати мардум тоҷики мое ки дорем, ҳоле ки ин тарафша мемонем ки ин бародарои худмон буданак, бо сад накунем, бо каштал ба каштал када якдигар қатӣ бо соз мегирифтем. Мардум аз ҳаракат қафо мегаштанд. Барои ҳам ман нахостам ки мардуми Тоҷикистони мо аз ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 хичона бикашанд. Барои ҳам ман гуфтам ки не, ман раҳбар намешам. Ман дар овоз намемонам. Ман хеле як муборизи қатори оддитарин инсон дар ҳам бари шумо мемонам, ҳамуш хуб аст барои ман. На ин ки раҳбар шидан. Барои ин ки ман медонам табиати мардуми моро, бигем чикор мекунанд ва сразу мардум дилаш мемона, мардум намеоя, мардум ҷалб намешава. Сабаб дар инҷа миллат ролбозӣ мекард. Миллат медонед намира. Хотири нами роли миллат мара бисёр гуфтанд ки биё бимон, ҳеҷ гап надора. Ва дар дохили бародарои худмонам ҳами ҳаракатам бигем ки бисёр мухлисо дорам, бисёр ҷавоно ҳастам, бисёр то имрӯза занг зада баъзан ҳолатҳо баъзе чизҳоро мепурсанд, мегӯянд ки чӣ хел аст ҳамин бародар ҳастан, иш чӣ хел аст, ина иш чӣ хел аст. То ҳозира бигем ки ман советчон метам то қадри имкон, то чизе ки мефаҳмам, ман советчон метам ки хел мешавад, и хел мешавад, на хел кунӣ хубтар аст, и паҳлуша бибин, дигарша бибин. Яъне ки мо хеле бигем совет якдигар да хеле чизода қарор дорем дӯстимон. Аммо ман раҳбариша барои хотири миллат ба кала нагирифтам. Барое ки мардуми тоҷики мо узри зиёд худо накунад ки мардумро интихоб карда мемон, чӣ мешид баъд? Мардуми Тоҷикистон ҳама мегуфт ки ина узбакҳо гирифтан гурӯҳи бисёр, ҳама дасти узбакҳо да биё бирем бигрезем, дига ҳам тачико мекардан, мегирехтан, мерафтан. Барои ҳамо дӯстои азизам ман хидмат бигем дуртар гирифтам. Барои ҳама хидмат кашидам. Ман ҳар ҷойда қадам бимонам, ман қадами хидмат медонам, дар куҷо монда истодам, қатъи шишта истодам ва ҳар як сония, ҳар як лаҳза, ҳар як сухана ман гуфтиам бек сабур внутри ҳал мекунам. Яъне дайши стоит аст қатъиу шиштан, гап задан, рафту омад кардан, дӯстӣ кардан, доду гирифт кардан ё ки не стоит аст. Мефаҳмӣ намера? Барои ҳамо бигем ки ман хидмат дуртар гирифтем. Ман фикр мекунам ки агар табиати мардуми мо мисли табиати мардуми Амрико шава, барои ӯро муҳим нест миллати ӯ ва муҳим аст ки ӯ чӣ кор мекунад дар ин ватан. Агар мо ин рӯзода расем, намедонам, ба фикрам ин табиате ки мо дорем, баъзе мегӯянд ку баъзе чизое ҳаст ба инсон, ӯ ба ҳамун марг меброя мерава. Горбатова могила исправит мегӯяд ку ин рашке ки дар дили мо ҳаст, ин миллатпарастӣ ки мо дорем дар диломон, ман фикр кунам баъд аз мурдани чизо бирава. Шояд поколениҳои оянда ин чиза бигем ки ҳал кунанд, ҳазм кунанд ва мисли мардуми Амрико ё дигар ҷоҳо барои ӯ муҳим нест, барои ӯ ҳамватан бояд бошад, миллат ролбозӣ намекунад ва муҳим аст ки чӣ кор мекунад ӯ дар ин ватан ва ҷонибдорӣ мекунанд ӯра ва бигем ҳамчун раҳбар қабул мекунанд. Оли як матал ҳам аст ки як кас дар лои ғалти диста буда, як тай дист табте дистша надодааст. Тас хай биги дисти мера, баъд дистша дуруст кардааст барои қапидани даст. Яъне ки мо ҳам хел табиат дорем. Мо ҳам хел табиат дорем. Агар мо битонем як лӯли табора раҳбар қабул карда ки мо бидонем, муҳим ин аст ки мо намедонем. Медонед намира? Мо инсона характерша намедонем, мо инсона рафторша намедонем. Мо инсон Дар чӣ лоиқ аст, мо ӯра қадр карда наметонем. Мо да муҳимтарин чиз миллат аст. Миллат жопа боша, миллати хидм боша, дизд боша, миллати хидм боша, ғар боша, миллати хидм боша, мусор боша, миллати хидм боша, нами ватана фурӯшаву тоҷик боша. Яъне ки мо ини чиза барои мо важни аст. Агар мо битонем дар ҳолат як лӯлитабора дарк кунем, ки ӯ чӣ хел дар ин ватан чӣ плано дора, чиҳо дора, чӣ кардани аст, мо бари ӯ лӯлитабор дар рост шем, дар болои сар мо раҳбар бигирем ӯ лӯлитабора ва идеяи ӯро агар пеш барем, Тоҷикистон ку 100 баробар болотар мешавад. Аммо табиати мо чи аст? Табиати мо чизе боша набоша, бояд ӯ тоҷик боша. Тамом. Баъд ятим фам метавона фардо хича миллатча тоҷик кина биёя, Рамазон Раҳимзода метавона миллатча тоҷик кина биёя. Як чира ман доимо мегӯм, ки фаромӯш накунед, ҳамватани азизам, инсоне ки миллати хича мефурӯша барои вазифа, барои пул, барои як чиз, миллати хича иваз мекуна, инсоне ки яъне фурӯхт миллатча, ва ӯ бидон, ки ӯ тура дар любой поворот мефурӯшад, барое ки ӯ барои як вазифа, барои як пул, барои чор танга ӯ аз миллати худаш рӯгардондагӣ аст, ӯ миллатча фурӯхтагӣ аст. Ва пас бидон, ки ӯ фардо ӯ тура дар 2 копек мефурӯшад, дар 2 копек мефурӯшад. Ту барои ягон арзиш надорӣ, барои он ки ӯ инсон миллатча фурӯхтагӣ аст. Медонӣ намира замоне буд, морам пешниҳод кардам, бира миллатта тоҷик ки биё кор кардан биги, остоста зина ба зина, зина ба зина, зина ба зина дар ҳамин соҳаи фарҳанг мо тура боло бурдан мегирем, остоста ина мовин мешай, баъд наиҷа мешай, дигарижда мешай, баъд ҳамин раис мешай. Фақат талант дорӣ ту, ту миллат таълиш ки биги биё, паспорт да тоҷик бинавис биё. Ман гуфтам не, ман барои вазифа шида, барои пул шида ман миллат ма бирам бифурӯшам? Ман тоҷикистониям, агар ки ман лозим бошам, ман тоҷикистониям, ана мехел қабул кунед, ман қалиғам. Тамоми ҳами программаи ҳукумат ивазшидагиша бибинед, ягон ҷода гуфтагӣ нест, ки я лӯлитабор аст, я қалиғ аст, ё лақай аст миллаташ. Не, тоҷик, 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 тоҷик. Мо натсизм аз боло то поён, то говара, то гур, медонед, аз таваллуд то гур мо натсизм дорем, титпорагӣ дорем. Мо миллат қабул карда наметонем як одами дигара. Мо я миллат як одами дигар, як дигар миллат боша, мо ӯро қабул карда наметонем, ки гарчанд агар ӯ тамоми тавоноиро дошта боша барои иваз кардани ватан, не ки мо говно дар зиндагӣ мекунему, лиш ба раҳбар тоҷик боша, лиш ба раҳбари мо тоҷик боша. Дар дуруни г зиндагӣ мекунему, раҳбар тоҷик боша. Мо дар аз тилло рӯ мегардонем, аз зиндагии хубтарин рӯ мегардонем, ки қалиқ мода мекуна, ӯ лақай мода мекуна, ё ки намедонам ӯ лӯлитабор мода мекуна. Не, бояд ӯ доимо дар поён боша, бояд ӯ тай по бошанд. Мо худмон дар говно зиндагӣ мекунем, ӯра маҷбур мекунем, ки аз мо поёнтар говнода зиндагӣ кунад. Яъне ин табиата мо дорем. Ма барои ҳамин ҳеҷ вақт Эмомалира авлодбозиша, натсизмша, қабилабозиша, данғарабозиша, миллатбозиша ма абсудид намекунем ира. Барое ки ма аз кӯдаким ҳамин нафрат да калон шидагием, анами нафрат да ма калон шидагием. То имрӯзам бигем, ман ҳамин нафрат да калон шидагием. Ва яке аз сабабҳое ки ман дар ҳамин мубориза даромадагим, ҳамин нафрат аз байн бурдан буд. Дигар ягон мақсад надоштам, ман ягон проблемам надоштам. Бародар Ҳоҷиалӣ медонам, бародар Ҳоҷиалӣ аммо единственный инсоне аст, ки аз аввал қатима видеовизов гап мезад. Анаму медид ман чӣ хеле зиндагӣ мекардам, ман чӣ хеле хонада зиндагӣ мекардам, ман чиё мехӯрдум, холодильники мада чиё буд, ман чӣ хеле кайфо мекардам. Ҳар ҳафта массаж, салони массажа рафта, одих, шашлик, ресторан, кайфу сафо, Тамом, инам хеле, инам хеле зиндагӣ мекардам. Ҳозир ма дар жопа зиндагӣ мекунам. Медонӣ намира? Ма ӯ зиндагӣ ма ку аз 101 ша ҳозир надорам. Ӯ шароите ки ман зиндагӣ мекардам, аз 101 ша надорам. 1 ша надорам аз 100. Мефаҳмӣ намира? Ма хотири инами чиз аз байн бурдан дуромадам. Барои чӣ ма доимо қалиқ гуфтам, хидма гап задам? Метонистам ман хидма тоҷик бугум, ягонта чӣ намекардем, подозревать намекардем. Метонистам ман хидма тоҷик бугум, бестам. Не, ман тоҷикам не. Барои чӣ? Барои ман 50% қалиқам, 50% тоҷик. Не ки ман 100% хидма қалиқ гуфта истодам. Барои чӣ? Барои он ки ман гуфтам, мардума дар мағзи сараш дохил шавад, дохил шавад дар мағзи сари мардуми мо, ки мо инами қалиқам бибин, дар бари мо дар мубориза инаиша бибин. Биёен, мо якдил шем, биёен, якҷо шем, биё, мо ҳами маданияти туфтара ай сармон бирорем гуфта, нами тамоми нами зиндаги қатъи рисковать кардам, қатъи Эмомалӣ против бромам. Агар ягон проблема қатъи Эмомалӣ надоштам, ягон камбудӣ набуд. Ҳамун зиндагӣ ки ту дорӣ, ҳамун зиндагиро ман ҳам доштам, ҳамун зиндагира, ягон чи нест. Ҳамун ту мегӯӣ ки ман ҳалол кор мекунам, зиндагӣ ма мебинам, ман ҳамтари кор мекунам, зиндагӣ ма мебурдам. На Эмомалӣ дар шахсияти ма гап мезад, на як чизи дига буд. Гуфти ҳамун гапо бо ту гирехта гирехта мегаштӣ дар Тоҷикистон. Ма, гуфти ҳамун гапо, ошкор шишта кайф ма мекардам, кам кам суф мекардам, ошкор мешиштам, суф мекардам, куф мекардам. Бада намеомада, нами любой ш, органаш, дигараш салом алейк буд, бародар буд, ҳамватан буд. Хуби, сӯзи, қалиқбача, ништяк кай, братан, сӯзи, куф мекунӣ ё суф, тамом, мешитем любой ҷода, ошкор буд, ягон проблема надоштам. На милиса қати проблема доштам, на балинса қати проблема доштам. Ҳамин шароити тура дама буд, ҳамин шароита доштам, кор мекардам, ҷои пора пораша медодам, корма буд мекардам, мебуромадам, мерафтам. Медонистам, ки любой корда пул додан дар кораи дар Тоҷикистон. Чо мекунем? Хидмат сарма гаран када, қатию спорить када, разбор када мега, каб те 100 сум ҳақма, ма корта буд кунам. Медодамуш 100 сум, худаш рафта буд када меовард, медод дар дастам. Намедавидам, даводавам намекард. Яъне ки ине хеле буд. Аммо ман яке аз сабабҳое ки дар ҳамин мубориза нагуфта будам шумода, барои чӣ омадӣ, халқ чӣ гум кардӣ дар байни тоҷикҳо гуфтагӣ саволтонда ҷавоб шай на ҳозир ман барои шумо додам. Барои ҳама ҳамватанои азиз, то он вақте ки шумо мағзи сартона тоза накунед, мисли инами ҷавоне ки дар Амрико рафт, як тоҷикзабон, дар Тоҷикистон таваллуд шидагӣ, хеча дар президентӣ мондааст, ними амриколи поддерживать ш мекуна. Шумо ҳам агар як люлитабора поддерживать кунед, агар бимона, овозиш битен, як қалға, як лақая, фарқ надорад, фарзанди Тоҷикистон аст, дар бараш рост бошен, шояд, гуфти ҳаму гапо, ана тақдири шумо иваз мешавад. Медонед, амира, баъзан ҳолатҳо ай дуруни ҷубор шумо просто моҳӣ мекоред. Дар дуруни ҷубор моҳӣ намешавад, ӯ ҷубор аст. Уҷа ҳаму майдак майдак, ҳаму бачачои қурбақа мешава, моҳимонанд мешава. Аввал шояд амора меқапен, мехӯред, аммо дигар чиз не. Моҳи аслӣ дар дарё мешава. Фаҳмидем, дӯстои азизм? Хонатон обод боша ку, сартон баланд боша. Дару бародаре ки дар Амрико хича мондааст, муваффақият. Муҳим нест барои мо ту мебирӣ, намебирӣ. Муҳим барои мо и аст, ки як ҳамватани мо тонист, ки рақобат куна дар яке аз кишварҳои пеш. Агар ин рақобата дар Тоҷикистон куна, фардо Эмомалӣ мега, хай, хориҷ пул мегирад, Тоҷикистона вайрон кардания, ҷазир кардания, хоини миллатай, террористай, экстремистай, полный рост, тамоми статья ҳои рӯи дунёро дар калаи бародар мегира, мезана. Аммо бибинед, ки рақобат мекунӣ дар Амрико, дар дигар кишвар. Ина ман агар шаҳрвандии ҷара бигирам, мерам, рақобат мекунам дар президентӣ дар кишвар, ягон инсон намега, ки я бача, ту ки, ту чи, ту али вали шовали, ту фарқ надорад. Муҳим и аст, ки программаи тура гӯш мекунанд мардум. Ту чӣ идея дорӣ, чӣ мехоҳӣ кардан, чӣ кор мекунӣ 5 соли оянда, тамом. Дар идея овоз метан мардум, дар миллатат не. Дар Тоҷикистон дар идея не, дар миллатат овоз метан. Барои ҳамоам Мо инами аҳвол да задагем. Агар хоҳем, ки оянда Тоҷикистон боша, ҳеҷ вақт лӯлитабора ноэътирофӣ накунем, қалға ноэътирофӣ накунем. Яъне ҳар як инсоне, ки дар сиёсат боша, ӯро дастгирӣ кунем, дар бараш бестем. Не, най тоҷика бояд, най тоҷика ма дастгирӣ кунем, ин иштибоҳи шумо мешавад. Зиндаву саломат бош, ҳамватанам. Муваффақият да ӯ бародар. Ана, аввалан, ки тарафдори ғолибияти ӯ бародар ҳастем, не ки шахсан барои мо муҳим нест, ки ӯ ғолиб шава. Муҳиме аст, ки мо нишон дода истодем адолата барои наи курое, ки дар Тоҷикистон шиштагӣ ҳастанд, худошона президент ва ғайра ва ғайра чизҳо мегӯянд. Барои наи куру, барои наи кара, барои наи говзодаҳо нишон дода истодем, ки э говзодаҳо, тоҷик дар Амрико рақобат дора, шумо паданалат намемонед, як лулира, як лақая, як қалиға, як қатағана намемонед рақобат куна, намемонем биброя дар уҷа, метарсен. Дарав террорист, экстремист, сепаратист, намедонам, то мурдаи худораҳматӣ боботуна дар калаи ин меброрен, мезанем, ки дар вақташ боботуна кишта буд, моматунаи таҷовуз карда буд. Ана барои ҳамун шумо дар хуёва зиндагӣ дорен, зиндагитон бад аст. Айб айби қалиқ аст, айб айби лақай аст, айб айби лӯлӣ аст, айб айби муғул аст, айб айби дигар чи. Шумо лоллоен, лолло тоза киха дигар касайда, просто айби дигаро аст, ки шумо хуёва зиндагӣ дорем. Проблема дар ами аст, проблема дар инаиҷатон аст, инаиҷатон проблема. Медонед, намира инаиҷатона тоза кунед, соз мешава. Зинда бош, поделитесь, ки то худораҳматӣ бобита роиш ки ту дунёда бибина, барое ки бобитам нами инами ақидае, ки инами мафкурае ту дошти, нам бобитам намура дошт, нам бобит трам хел воспитать кард. Отата роиш ки насли оянда дароӣ нак, насли ояндата хел тарбия нак, насли ояндата мисли насли амрикоӣ тарбия к, идеяра гӯш кунад, миллата не. Саломат бош, ҳамватанам.